салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Таҷид ТВ ва барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем дар бораи яке аз қаҳрамонони филми талх ва ширин Симай Барлас ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафтигори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Таҷид ТВ обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои буфароғат хоҳонам. Симай Барлас 5 майи соли 1998 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. актрисаи ҷавон ба наздикӣ дар синамои Туркия ба кор шурӯъ кард, аммо нақшҳои ӯ буздашуда дар байни тамошобинон ҳамчун мусбат арзёбӣ шудаанд. ба монанди бисёр актрисаи ҷавони турк, Симай Барлас фаъолияти худро дар бизнеси моддасозӣ оғоз кард. баъдтар ӯро барои иштирок дар филмбардории силсилаи Шаттер даъват карданд. дар соли 2016 вай дар силсилаи Шаттер дар нақши озгӯ баромад, ки нақши асосиро актёри маъруфи турк Эркан Паттекая бозӣ кардааст. лоиҳаи навбатии ҳунарпеша силсилаи ҳаёт баъзан зебост, яъне талх ва ширин буд. ва айни ҳол дар соли 2019 ӯ дар силсила филми Зулм Истанбул нақшбардорӣ карда истодааст. қайд кардан дар маъруф аст, ки дар ҳоли ҳозир ӯ бо касе дар иртибот нест. хуш дӯстон, ин буд он ҳама маълумотое ки мо баҳри шумо дастрас намудем. пас ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. То видеоҳои оянда, хайр.